ба комиссияҳои тиббии давлатии шаҳру навоҳии вилоятии Суғд мутахассисон ва духтурони соҳавӣ намерасанд. Ин ҳолат бештар дар ноҳияҳои дурдастии вилоят ба назар мерасад. маҳз аз ин ҳисоб ҳангоми гузаронидани ҷавонони синни давлатӣ аз муоинаи тиббӣ мушкилот ба амал меояд. Ин нуқтаро ёрдамчии калони прокурори ҳарбии гарнизони Суғд Сидқи Кабирзода зимни баргузории ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии байни идоравии сохторҳои ҳарбӣ зикр намуд. Вай таъкид кард, ки дар комиссияҳои тиббии давлатии шаҳру ноҳияҳои вилоят асосан духтурони чашм, гӯшу гулӯву бинӣ ва асаб намерасанд. Аз сабаби набудани мутахассис ҳангоми аз муоинаи тиббӣ гузаронидани ҷавонони синни давлатӣ дар комиссариятҳои тиббии шаҳру ноҳияҳои вилоят беаҳамиятии масъулин ба назар мерасад, зеро ҷавононро пурра аз муоина нагузаронида ба комиссияи назоратии комиссарияти ҳарбии вилоятии Суғд пешниҳод мекунанд. Чунин ҳолат дар комиссарияти ҳарбии шаҳрҳои Истиқлол ва Гӯлистон низ ҷой дошта, норасогии духтур мутахассисони бемориҳои пӯшу гулӯ ва бинӣ ва бемориҳои чашм дар комиссияи тиббӣ ба қайд гирифта шудааст. Илова бар ин, ҳангоми аз муоинаи тиббӣ гузаронидани шаҳрвандон дар комиссариятҳои ҳарбии ноҳияҳои Шаҳристон, Кӯҳистони Мастчо ва Зафаробод бинобар набудани таҷҳизоти акси қафас сина даъватшавандагон аз ташхиси зикршуда гузаронида нашуда, дар вақти аз комиссияи назоратӣ гузаштан дар комиссарияти ҳарбии вилояти Суғд аз ташхис ё ин ки аз комиссияи назоратӣ гузаронида мешавад. дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии байни идоравии сохторҳои ҳарбӣ, ки дар толори прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд дар шаҳри Бӯстон баргузор гардид, полковники адлия прокурори ҳарбии гарнизони Суғд Бахтиёр Шарифзода, муовини аввали раиси вилоят, раиси комиссияи давлати вилоятии Суғд ва дигар намояндагони комиссариятҳои шаҳру навоҳии вилоят иштирок карда мушкиливу муаммоҳои давлати ҷавонон ба хизмати ҳарбиро мавриди баҳсу баррасӣ қарор доданд. Масъалаи дигаре, ки дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ баррасӣ шуд, ин таъмин нашудани шаффофият дар кори комиссия аст. Масъулин таъкид карданд, ки ин гуна ҳолатҳо дар давлати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ хеле зиёд буд. Аксари комиссияҳои тиббии давлатии шаҳру навоҳии вилоят ҷавононро пурра аз муоина нагузаронида, онҳоро бо ҳуҷҷати тасдиқкунанда ба комиссияҳои назоратии комиссарияти ҳарбии вилоятии Суғд равона карданд. Нисбати як қатор чунин қонуншиканиҳо мавод тартиб дода шуда, шахсони дахлдор ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. Чунин ҳолат ҳангоми санҷиш дар фаъолияти комиссияи тиббии комиссияи давлатии ноҳияи Мастчо муайян карда шуда, нисбати духтури ҷарроҳи комиссия Зарипов истеҳсолот дар бораи ба ҷавобгарии интизомӣ кашидан оғоз карда шудааст. ҳамчунин дар натиҷаи гузаронидани санҷиш оиди рӯя ва иҷрои талаботи қонунгузории мазкур дар фаъолияти кори комиссияи давлати шаҳр ноҳияи вилояти Суғд санҷишҳои гузаронида муайян кард, ки масъулини комиссияи давлат ба вазифаҳои худ хунукназарона рафтор карда дар кори комиссияи давлат ҳамарӯза иштирок намекунанд. ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии байни идоравии сохторҳои ҳарбӣ пеш аз давати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ вобаста ба санҷиши ҳолати риояи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ гузаронида шуд. Прокурори ҳарбии гарнизони Суғд полковники адлия Бахтиёр Шарифзода масъулини комиссариятҳои шаҳру навоҳии вилоятро вазифадор намуд, ки муаммову мушкилоти баррасишударо хуб дарк кунанд ва дар фаъолияти минбаъда барои ҳалли он кӯшиш намоянд, то ин ки дар давати тирамоҳӣ ба чунин хатогиҳо роҳ дода нашавад. давати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ бе дақиқ кардани шахсият ва ғайриқонунӣ ҷалб гардидани онҳо масъалаи дигари шӯрои ҳамоҳангсозӣ буд, ки мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт. ёрдамчии калони прокурори ҳарбии гарнизони Суғд Сидқи Кабирзода иттилоъ дод, ки ин гуна қонуншиканиҳо дар давати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ба қайд гирифта шудааст. Вай таъкид кард, ки масъулини комиссариятҳои шаҳру навоҳии вилоят ҳуқуқу озодиҳои ҷавононро поймол карда, новобаста аз он ки онҳо ягон беморӣ доранд ё дар оила писари ягона мебошанд, лоиқи хизмати ҳарбӣ дониста ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар мекунанд. ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии байни идоравии сохторҳои ҳарбӣ беш аз 2 соат давом кард, ки дар он як қатор мушкилиҳои дар давати баҳорӣ ба амал омада баррасӣ карда шуд. ҳамчунин масъулини комиссариятҳои шаҳру навоҳии вилоят барои дар сатҳи зарурӣ баргузор ва гусел намудани ҷавонон дар давати тирамоҳӣ вазифагузорӣ карда шуданд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилоотии Хабар.